дар домани сахраҳои сурхтобу бовиқор ва соҳилҳои руди шухе ки аз дили кӯҳистон ҷорӣ мешавад, сарзамине воқеъ аст ки бо заҳмати сангини мардуми сарбаландаш ба гулистони воқеӣ мубаддал гаштааст. дар қалби ин диёр мавзеи чоркӯҳ чун гаҳвораи тамаддун бо мақбараҳои бостониаш аз ҷумла мақбараи ҳазрати шоҳ истодааст ки бо кандакориҳои нодири чӯбинаш шукӯҳи санъати ниёгонро ба намоиш мегузорад. ин воҳа бо осоишгоҳи машҳури зумрад ки ҳамчун маркази шифобахши табиӣ ва макони оромиши ҷонҳо дар тамоми минтақа шӯҳрат дорад. бозорҳои пурҷӯшу хурӯши ин шаҳр ки бо бӯи зардолуҳои шаҳдбор ва ҳунарҳои дастии мардуми боғайраташ маъруфанд, набзи зиндагии воқеӣ ва меҳмоннавозии хоси ин марзу бумро инъикос менамояд. дар ин ҷо хоки ташна бо арақи ҷабини деҳқонони асил сероб мегардад ва ҳар як дарахти боғи он гувоҳии сабру таҳаммули сокинони заҳматпешааш мебошад. воҳаи заҳмату саховат, диёри боғҳои шаҳдбор ва қалби тапандаи меҳнати ҳалол Исфара